ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай бобоҷон сӯзи акатенҷи хубӣ, саломатиёт хубай, коро, аҳлу байт, сиҳат саломат тенҷи. Акай бобоҷон аз шумо як эҳтиромона хоҳиш мекунам ака. Мо як тағоид доштем. Ана аз 3 декабр иса телефонош ҳамаи чи киштагӣ намедонем авай дагиҷо боша ака. Сиҳат саломат боша, дагиҷо боша. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш. Суратоша парфтем авай як видеоображение кун. Дагиҷое боша, касое ки мешиносад авай мо да як ответ номерома менависем рой мекунам ака. Илтимос аз шумо як дастгирӣ кунед, авай ёфт кунед. Модараш ҳаррӯз занг зада мақсад авай на телефон мекунад, на гап мезанад. Аз шумо як хоҳиш, авай ака ини масъала шуд. Шаб бахайр дӯстони азиз, бисёр нависте дӯстон. Бибинед ҳамҷа ростакимонаш уҷа хайусаш монагани бисёр уна уҷа бисёр нависте дӯстони меҳрубон. нисбати дар уҷа чика омадем дар Қазоқистон мо дар граница ҳастем. соат рози қариб 20 камдаи шавай ман видеоро запис кардем. дӯстони азиз ба диққат гӯш кунед. ин сурате ки мебинед сурати акам Аҳмадшариф ки 1 декабр гум шудагиай. ин рахамуна ҷиянаш гап зад. хоҳиш мекунам навора панг кунед. дер партофтам 1 минута мегира. ба хотири худо, ба хотири миллат мекунем дӯстони азиз. дар граница 10 нафар мақсад авария кардан, яъне мошини худмо бачаҳои худмо дуруст рафта бад просто фура чико кард. дар встречаш меброям мезана 3 нафар дар ҷош мақсад ҷон метиҳанд. худованд раҳмати мағфиратшон кунад. бигем 7 нафар гашт дар балнисае ки бояд тагаш вазмин аст. мо дар ҳамин ҷоим ҳаракат дорем ки хай мурдаҳоро пага хатия бироӣ кунем. соҳибои бигем беморо баъзеш омадиям, баъзеш нестанд. худованд ака сабр ҷамъ бития ба гузаштагону ба беморо шифои комил. ҳар чӣ кунем ба хотири худо мекунем. мардуми граница рои мене граница мере эҳтиёт бошед, хоб кунӣ. ҳай бачаҳои мо алҳамдулиллоҳ бигем границаро гузашта буданд, гашта сини Москва мақсад хобшона бо ҳатто намозшона хонда раҳ карданд ки қазои илоҳӣ ҳамин кор дар саршон омад. худованд сабри ҷамил бития ба аҳли байдаш. мо дар ҳамин Қазоқистон бояд ҳамин бемороро ҷобаҷо кунем, мурдаҳоро роӣ кунем. ҳамроҳи бобои лангарӣ акай ҳоҷӣ хай бачаҳои тоҷик хеле меҳмондорӣ карданд, даводав карданд. ҳама вақт мехоҳам та сарҷам бошем. худованд сабри ҷамил. то ин номрое ки мебинед номрои хештавори ҳамин бародари гумшудагие ки хай хоҳиш кард мо ба ҳам хотир суратоша мондем. ин суратое ки мебинед ягонташ ай беморо ё ки аз ин гузаштагиҳо нестанд. ин акам Аҳмадшариф гумшудагие. акаҷон биродар сиви аз аҳли байдит кофта ҳастем. раҳмат барои дастгиритон. ҳар чӣ мекунем ба хотири худо мекунем. ҳасбуналлоҳу ва неъмал вакил. ҳама вақт ҳамта сарҷам бошед. худованд моро басандаи хетиро фуромӯш накунед гапот. худо ҳидоятон кунад.